یعنی گره قلندره آدمایی که میگفتن که یا بروگ میپوشن پشتی یا بارون نمیباره حاصل نیست چیزی هست ما خیلی نیست گارنی اوورینی گاب زد عصباش خراب شدگی نه همون قاعده میساز اینک ما اولین بازی خودمون بهری شما پیشکش میکنیم. در بازی ما پریزی اساسی BMW 34 و 5 تا تلفن میباشه. در بازی ما نرخی بلیت 300 روبل همگی در بر میگیره و بلیت ها ما به نهایت کمن. همگی به نرخ 300 روبل تو میتونی صاحب این همین ماشین بشی و یا صاحب یکی از تلفن ها. کسایی که ای فدراسیای روسیه بلیت خریدنیان رقمای کارتای سبربانک و کسایی که ای تاجیکستان بلیت خریدنیان رقمای کارتای دوشنبه سیتی 300 روبل در کارتم میپرتویی و چک تا در رقمای واتساپ روان میکنی و در حالت بود شدن بلیت ها بازی غالب خودت در اینستاگرام شخصی ما معین میکنه. نام اینستاگرام در روی اکران بدروین ابونه بشین. این ماشینه که ما در پریز موندگیم یک ساله حجت و یک ساله تنیروفکه داره. ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ имрӯз мо меҳмонӣ ноз нарафтем ноз меҳмонӣ мо омад мо бояд мерафтем офисеш не ки офисеш имрӯз ремонт доштай маҳкам будай барои ҳаму мо файроҷ кардем ва чӣ хеле ки шумо медонед чандин шахсиятҳо мехостанд ки ноза даъват кунем ва қатиш гап занем ва шумо ай ҳолаш бохабар бишен ноз чӣ хелӣ чӣ ба хабар намегирӣ тамошобиноро перерыв доштим камтарак все уже чи камтарак перерыв доштим уже наверное бо сар метнем чи ба перерыв дошти намедонам депрессия ба будӣ внезапно желание гум шид желание зиндагӣ гум шид ё желание хона барнома кардан айхонаам кстати наимбиромадам на ҳичим наинфорид одам безор шида будам кӯҳрӣ шида будӣ кӯҳрӣ чие хай бачако кадме медонад кӯҳрӣ чие бинависен онҷода бисёр бародаро медонанд ин калима чие яъне одам безор чиз дига маъно дора шумо маро подставить кардастен хай менависанд комментария хон баъд лайкш мон чтобы бифаҳманд чизе ҳастаи ман хеле несту кӯҳрӣ ба худо одаме ки дағарм одаме ки ами одамо чуна тихча дур мекуна вешна одиноки волка ва кӯҳрӣ меган яъне одам безор гуфти худат донишгоҳ та буд кардӣ нами сол буд кардам бакалавр магистр чи 5 сола шумо анъанавӣ буд ба фикр мо деихтисоса буд не ки бо магистратура бояд бихоин бакалавр ҳисоб мешавад бакалавр ҳисоб мешавад чира буд кардӣ англо-китайский ҳозир кадмуша медонӣ англисира хитоӣ такси бачакое ки ай хитоиро медонад саломшо мугӯ хитои салом аниҳав ҳама медонад чӣ хеле бародаро бугӯ хитоиро соз намедонам нинцемая ва чӣ ба яке полностью ай чи одамо нест шидӣ желаниямам хеле не ман медонам чи ай просто мехоҳам аввал хез бигӯям чизе ки гуфтастен ман пешаю гум шида будам не бисёриё хиёл мекунам ман медонам бисёриё хиёл мекунам ки ту ай рӯи ҳаму гум шидӣ ма короче чӣ кор мекардӣ дар байни қамардак шумо ин чиза комментировать карден 100% касе мефаҳма намефаҳма намефаҳма да танҳо ту будӣ не ки беҷурат дар камера омадаги фақат тӯқаи хай одамо да просмотр дар кора ай дигаро чӣ фоида буд вай медонӣ соли гузашта буд так барои ки ман дар ёд дорам xl пати соли гузашта буд ва тура маҷбур кардам бурумаи рақс кардӣ ё ки фористед уҷа просто конкурс буд чӣ биридӣ телефон мондагӣ буд но ман набиридим телефон бутенаш барои ки хела моральный ушерб гирифт ягон грамм аввалда буд ҳамаи чизо собдалӣ кардӣ ку депрессияда будам аввалда буд ясара ки депрессия нахондӣ ранги мк хонда буду мк ба фикрам бо ки 0 грамм в общем чӣ гуфтаста будем
фикро парешон аз рӯи чӣ? ма ҳама вақт ҳам хеле будам склероз. Ай даст доденаш. Ай даст доденаш. Асабош хароб шидагиай. Нему таки жизнь такая. Сабаб чиай ки я одами активни вечна ҳамаи ҷамъ омадода иштирок мекардагӣ яке аз ӯ пассивни одам пайдо шуда соф меланхолик шидиву? Да, меланхоликҳо, интроверт и всё такое, неки и временный быт. Сейчас восстанавливаюсь понемножку. Неки да аму муддат ма ячира фаҳмидим ки ту чанқай хубӣ кунӣ, чанқай мақсад хубӣ та ҳечка намебинад. Ҳама я пешпои тира ждат мекунад. Ҳама вақт. Ту пешпои хӯрдӣ? Ба гуфти ӯ. Чӣ хеле пешпои хӯрдам? Аму видео? Типа пешпои буд? Ба гуфти ӯ. Ман вақте дидим ту видеота удалӣ кардӣ ку? Хеле гуфтам дура. Реально? Нахоб гирӣ гуфтам видеота удалит кунӣ. Нахоб суратта удалит кунӣ. Удалит накардам. Ай тараф хонагиётон таҳдид мешава, метонанд биган чӣ бай хеле кади шармандаон кади, но ту хеле дурунда медонӣ ки ягон кор накардаи. Но ма уҷа қати хонагиё будам, если что. И баъд и уже иҷада гунаҳгор ҳамун шахсияте аст, якам видеора партофтай. Барои ки ҷои отдихе уҷа. Кадмет нарафтаги боша, аквапарк бирен. Эҳтиёт кунед, хай шод бошем бирен. Барои ки замети набоша, агар ки якум рафта бошем. Не ки обычно рафтеса бошен, ҳар сезон мерафта ги одам бошен, фикр мекунам ҳамун видеои ноза ягон хел қабул намекардем. Ё ки ҳо охе ҳамаи хеле фикр надорад. Шумо нава ки комментаторои худмона нав шинохтестен. Одамое ки мегуфтанд ки ё буруг мепӯшанд, ай пушти ё борон намебора ҳосил нест. Серьёзно? Дар кадом видео гуфтам, да? Дар кадом видео? Ина ҳозирам борон наборидай, моҳи июл шидай. Ай пушти ки ман буруг мепӯшам. Ай биам видеотай. Ба фикрам амин сол барфам намебура. Ай би май. Ой, чӣ фикр дорид нашуд ҳамин темо? Дига мекунӣ ям хеле ё не? Ман хело намекунам ки ман ягон кори безеб кардам. Як ба чӣ ба видеота удалит кардӣ тогда? Ма архив карда будам просто. Не, аввал волнаи хейт омад, это всё равно с ног сбивает. Дар ки ҷо будӣ ки яке омад дидӣ? Хоб нада. Ки омад хел дидӣ ё ки нишон додам? Худам дидам. Ҳамон кас роҳит кард? ҷонон якм рӯй карда буд. Ҷонон беко. Ки бисёр киҳо мнение хичона гуфтан, позиция хичона нашодам, тема нишон додам. Общественно ҳечка тоқа шумо. Ҳечка накард. Ман демонаям. Чӣ ба ҳечка накард? Ӯ қадар шид. Ҳама метарса ки против каме, ки ҳечка да ӯ ситуация пушти намегирад. В любом случае, даже если они так не думают. Я чиза хит кардам бачаако, ҳама вақт фикри шахсӣ, позиция шахсӣ хитона дошта бошен, ягон ҷода гум намешед. Ва ӯ чизеро ки ҳар рӯз мебинин, ӯро ҳар рӯз мебинин. Рӯзои асоби надора ки диденуш бо ваҳ, мисол определённи рӯзода мумкин нест. Ба мисли бародарое ҳастанд ки фақат вақти рамазонда бениҳоят одами хубанд. Бо ҳамон 15 рӯзи аввалаш. бадалиш бо ҳамун инсон мешаванд. Бо изон накашида бо дасторизошон мегӯянд ки биё ҳамин вақти рамазонай ахорат накунӣ. Ман хел мекунам бесполезно. Яъне дига моҳо льготни периода унҷа да скидка. Дига пора бесполезно гуфтам. Нема бесполезно ҳам бачакое ки позиция. Одаме ки худаш фаҳмиши соз дора, ӯ худаш и так и чиза медона, а одамои да ки мо муроҷиат кардем мо намефаҳмем. ҳозир яки ҷада бачако фаҳмиши соза мумкин дига хел фаҳманд. Фаҳмиши соз гуфта мо чиро да назар дорем? Фаҳмиши соз аку мирава зрени. Бинита да ҳар ҷо надохтам. Аввал гиребони худта бу мекашӣ ба гап мезанӣ. Давлат любоз ҷомеа демократия. Ҷомеаи демократия яъне ҳар кас ҳуқуқи чӣ гуна зиндагӣ карданша дора. Мисол метавона интихоб кунад ки гот бишава, панк бишава, бо чӣ буд? Эмо бишава.
ҳоз бромадагиан як хобчаи дига чиз шумо ба ин коротон максимум як кор мекунед што воё баҷо кунам немха кор баъд фикр мекунам ҳамин роҳ ҳам яке аз роҳҳое ҳастае ки бисёриҳош ноид мекунанд ки дихта намондаи дихта ёфт в общем зан ёфт намешавад охай критикаватшон мекунед ҳамашон чун ранги дигаро мекунанд ранги одамое ки реални на хонашон меброянд на сурат мегиранд на ҳеч баъд различат чо намекунӣ критиковать кардан фикр мекунам хуб нест критикаи здравый боша агар ҳо не критиковать гуфтам ҳамияе ӯ дига чизае ӯ профессиональная критикае яъне определённый профессия ва определённый структура критиковать мекунанд хатогиёро нишон медиҳанд не ҳастае одаме ки непрофессионалае не ки здравый критика дорад мисол ҳоз ҷода бародарое ҳастанд ки тибқи урфу одатое ки понятия мировоззрения другуншон ҳастае ҳамун корҳои ту нодурустанд даже инамҷо шиштани тарзи либос пӯшид в принципе кор ва фаъолияти ҳамвора чӣ бояд бигем чӣ хел фаҳмонем ки вора бесполезная чӣ ба ма бояд ягон каса ягон ё ки просто бигем шумо ки лучше биё тамошомо накунед ма 10 бор гуфтагим касера намефурад просто тамошо бо ҳаста категорияон плюс 18 ҳамин темара плюс чӣ монем ягон чизи плюс 18 надора не хид накади мисол плюс 18 мебинӣ медони дарунаш чие мисол ягон знак монем видеора ки дар ҳаминҷа нозае тамошо накунед мисол брукай значок брук нем дихтав брук мешавад хеле ёки мӯи сари лич не ки во всё равно тамошо мекунанд во бояд қаршона да ягон ҷо холӣ кунанд ку ҳам қар аги ҷое вода қар инами бисёрш зиндагӣ да несостоялис мисол планы чизои идео ки доранд худшон воплощать карда наметонанд баъд қарошона дар дигаро холӣ мекунанд одаме ки худаш состоятельная худаш зиндагӣ да фаъолае худаш зиндагиш 100% ҳеҷ вақт вақти комментария нависӣ надорад вақти ма ягон бор ма агар комментария монда бошам нами барои шиносора поддержка кардан нами круги худмона ягон чи медорам в поддержку аловак мемонам ягон чизам хеле это максимум ки ма комментария мемонам ягон канал да аловак мондагӣ не суратош да чи да инстаграмш лайк мондагим ку аловак тамоми рӯз мерам аловак рӯй мекунам аловак шрой ку мардак бефоида қадар сурат мегира бо хеле судагия бояд заслужид ки аги аловака ҳамин қадари депрессия будагӣ дар репи тоҷикиро гӯш мекарди ё ки вообще ма репи тоҷикиро пешаи депрессиямам хиёл мекунам фақат карлеона гӯш мекунам райдера баъзи трекои пештараша чӣ ба ралика гӯш намекунӣ навика гӯш намекунӣ ҳар кас вкуси худша дорад яъне тира чӣ вкус махлӯе более музыкальный во хиёл мекунем ки олдскулный реп дарист кардагиан яъне ин тарзи однообразный да яъне аудитория тирад мекунам ба хели стилшон не слушателои худмонам хеле слушатели мо ҳамин чиза талаб мекунанд во дидестанд ки наплавоам барои ҳамин ҳам хеле кадистанд агар бинанд ки фоида надора воам намекунанд фаҳмо ҳозир ба гуфту ки репи зург эсте кардион тамом сиван чи сиван кадом треки нави сивана гӯш кардӣ ҳама трекоша гӯш мекунам то вардош сиванам хеле қуллаҳода меоя мераса у него талант был изначально тақурат серьезно ма фикр намекардем ки репи тоҷикӣ хеле уровинда мехеза барое ки пеш худмона чӣ хеле мегуфтам ама определённый чӣ доштак нашуд реперо ҳамира барон кардам хеле сивана не реп овозиам хеле общий уровень да мумкин саҳми хича гузоштагӣ не нами хеле барон кард ё ки ҳама каса ё ки аввал барон сар кард баъди переход ё ки аввал айзик буду райн буду ӯ переходи ӯ давно буду вақти зеперпрои мо буданда буд переход репи чӣ ба более попсовӣ гузаштан ҳозир ҳама мировой чира ина кардан мировой ма бас накардам мехонум редка чӣ ба редка кай хонди охирон тректа ҳозир як галат треки ноброварда дорам хондагиан ё ки просто нависагиан хондагиан чӣ ба набровардишон
фикр дорам. Брорум бесполезная хел мекнем, барои ки утари чизор эҷада гӯш намекунам. Чӣ хели стилан? Rap and hardcore? Рэпи... Diss? Не то чтобы дис. Барои ки ман аз сурат дидам қатъи ки гуфт ба наздикиҳо мебуроремаш бита дадастшаю. Ки? Далер шо? Надидам. Охай овозта мешносам по-любому. Аммо трекота мебурем медонам ник таълиш кардаи, но Не, ман нашоди нагуфтестам, я намедонам наест ки ба қариб хати банши трек дорем. Видео лайв ша гуфтестам. Трек хард мешавад? Ё ки просто? Не то чтобы хели дис жёсткий, а средний такой. Но не лирика, и хели... Батли файк садам тамош кардӣ? Изо намекашӣ? Нахоҳам батла тамошо кунӣ. ма хел у гарени уверени гап зад охи. Ма гуфтум ёвра ягон кас тайёр мекуна, ё рангишон мекуна. Тайёр намекуна? Барои ки нимо у трекҳои ура мебинӣ, ҳеҷ ка у рифма надора. Банальный приз был? Баъд стиль навад. Хеле што бугӯи панч дошта бошад, чизои банальные, обычные. Ма ҷоиро тест. 5 рӯзи маҳкамшон кардан сиқ шидӣ? Барои чӣ 5 рӯз? Хабаргирӣ чӣ ба нарафтӣ, а? Додара мае, кимчи мае. 5 рӯз шидем. 5 рӯз вай азоби сага кашӣ. Ягонч бе телефон барои ами. Бе интернет. Ози одам бе телефон монина, ма ози интернет надорам, телефон дад. Ма метавонам спокойно ямо дмошам хона да вообще интернет намедромадам. Биё барномаи дурӯғ рост кунем. Биё ина телефон ма бигирен. Не ки агар тонистем ямо бе телефон чӣ? Телефонта афзал, телефонша бигир. Не ки ямо агар бе телефон тонистем чӣ? Молодец. Телефонта обрат наметем, приз, а? Афзал телефонта хидаш меёрам ета. Агар ки натонисти хид меё телефонта мегирӣ. Дар кор нест. Дар ҳамон чанд сум доход дорӣ? Доход надорум вообще, в принципе. Да гардан ё чат бор? Да хонатон единствен бекорхуҷатӣ? Ма хоҳарам. Хоҳар дар мактабхона? Додарат кор мекунад? Додар Москва рафт кор кунӣ. Мужик, ғарибо респект. Ба фикрам ҳар як оила ай Тоҷикистон як нафар ё ду нафараш дар хориҷа ҳастанд, так? Мо в принципе мумкинам каса бурем. Оли яниқ нестаи, но ғариб мешай. Бачаҳако, мо нагуфта будемтон то охири ноябра Москва мерем, дар оҷа офис мегирем ва коромона ай Москва давом медиҳем ва агар ки ноз бирам, мумкин 5 савол дар онҷа бишава. 5 вопросов. Мерем торговый центр да саволҷавоб. Дар оҷа мумкина. Дар оҷа бисёр плюсҳои дора ки мешава када ва аки барномаи ма иҷадам ягон минус надошт. Ай пишти ма ягон бор файротон кадаги? Ай пишти Тнева, ай пишти Селена. Барои ки ӯ саволои ӯ хак мунис падвохи хеле 18+ дошт. Дар ҳамон чанд сум расход мекунӣ? Хона да будем ягон сум, аммо хурданам агар ягон мисол агар хонада набошӣ. Агар хайҳо мешава иногда транжирит мекунам, но веши я редко покупаю. Чанд сум дар ҳамон расход мекунӣ в среднем? Смотря чанд сум кор мекунам, ай доходам расход ма. А чанд сум намета? Не. Чува? Ма пир шидам, олама чанд сум мегирам. Ма худам мизо мекашам. Маҳтарама, ачаи ноз, то вақте ки шуш додӣ, баъд пир шидӣ. То вақте ки шу накардаи, пир нашидаи. Аки мекна, и хеле я не жалуюсь, чизе бугу мекна, она ни в чём нам не отказывает. Но ты худат намегӯӣ? Ма изо мекашам. Ты изо мекашӣ? Хай кор кохӣ? Кор кофтестам. Чӣ кор мехоҳӣ кардан? Яке ягон бародарам хеле кор дора. Аки в принципе я творчеством хочу заниматься. Студия записи там? Соҳиби студия тан як коргар бигирӣ? Таиҷа намешавам.
ам хел мешавад аз студият букшоям то коргар бигирӣ коргарот кор кунад. Бомедонӣ чӣ мехоҳам я салон букшом. Салон чӣ? Красоти. Худут кор мекунӣ ё ки коргар? Не, шеф бошам. Минимум 200,000 сомон дар кора. Минимум. Ана барои ӯро аввал кор кардам дар кора. Кредит? История надорӣ, история ҷазир шидагия кредит. Ай пиштики? Пишти Ай ман пиштики авия касе да гирифтагӣ. не, я пишти дугонат. Не. Зухро, вай ту парушителш будӣ, мо рафта будем ку имон. Гуфт парушител будагӣ, вай профукат кадагӣ. Дарода бори мош кади ба худо. Ай пишти дугонаи худу шидагӣ. Не, шумо не касе дига дам гирифта будем. Бо. Набудам дам ҷада. Баъд бо барои эълон рафта будем дода будам? Не. На худмон давудав накардем. Чӣ гуфтам? Слишком бисёр документ гуфт биё барем. Чӣ дар кор? дар репетучки қати киё рафтома дорӣ, қати киё не ва қати киё канди. Ҳама қатисозам. Ай ки канди? Ҳичка. Охай намо 2 моҳ депрессияда будӣ, ягон карточка пиёз навардан ягон кас. Ягон кас нагуфт созӣ, нағзӣ. Ак мен навистану не ки хона чӣ бомиён? Намондемаш. На, ҳамон қаводами соз. Карточка пиёз руған гирифта гуфтем чӣ кор мекунӣ? Брам хабарш кунам карточка жартун кунам. Чӯ наомадӣ ба? Намондемаш. қариб авликш минусш мекардем. Баъд нарафт. Барои карточка пиёз. Не, мо мехостем. Хадой наметениш бечораро. Мо намедонистем ки дастписе ки қаландаро хуша. Мо намедонистем ба яке худаш гуфт. Аввал одамо да бифаҳмонем ки қаландаро киян. Шахсиятое ки ноз маъқул шонай. Қаландаре. Қаландар номери 1 то номери 40 медонем. Баъд даршиш бисёр бачидаги намедонем. барои ҳамун эҳтиёт кунем бародаро ки иллюзияи қаландаршавӣ лавушкаш бениҳоят осон просто мешавад қаландар. Даже мо намедонистем картезам қаландар буда. ҳатто трек хон қаландарам дар ӯ барои дигар чӣ хон? Барои трек сиёҳуш маъқул шуда неш. Қаландар вай мо медонем барои чӣ хондаги? Треки қаландарам дар бадарам. Намедонам мега ку. Ки? Хай, конечно, пишти братанша мегира. Хай, ки простой пример қаландарам дар бадарам че манош? Ибайди кунай вообще. Ки? Ҳар як қаландар меги? Эҳтиёт ки бо назанем тарам қаландар брорем. Тоз мо қаландарам мо ташкил кардем. Афзал. ҳар як қаландар ба худо мебинишон ку бовар намекунӣ. ҳар як нигере қаландар. Акшарда амҷа мара палоник не. Амин савол шуд. Яр савол дод натонистем ҷавоб дода. Қаландаро нигеро бисорам ё ки як ту медонӣ. Шумо ба я одамоеро гуфтастен ки ман худам намедонистам ки во қаландарам. Ман якҷо медонам. Ки бисора нигеро қаландар. Хай статистикара шумо бурдастен ҳисоб кунед. Фикр мекунам нигер бисёртар. Нигеро бисёртар. Нигеро хучон пасути каман чихел во метавонанд бисёртар бошанд. Вот ки ҳамашон пагалона. Не. Қаландаро. Ам кадме ягон дилак дрой кам шава қаландаро. И уже слишком аю. Ха? То бисёр дамода дилрой мекунӣ? Шумо ҳамара ба худтон судид накунем ба охар ки метарсен чика қати хали кам. Ма вообще мне не интересно. Да хо переписка кинем. Чӣ кор кунем бояд агар? По-любому мерам ягон каса нишон мета. Ё ки взламатш мекунанд мехонанд. Ё ки вход мекунанд ӯ фуромӯш мекунанд дигарон медуранд мехонанд. Ё ки ҳар як духтаракоро дидам вход кардан телефон фуромӯш кардан бача мехонад. Ягон шиноса хунудед дига. О. Барои мо эҳтиёт кунем. Кияй бигӯяд ма ба телефонш надорам? Ту ба телефон не дидӣ не ба телефонш медора фуромӯш мекунад? Не, ма ба телефон ягон кас ба он телефони дугонам будром агар медорам. Инстаграм та фурӯхта будӣ? Не, ӯ пешнашава. Чӣ шид ба он Инстаграм? Фуромад бадвич. Бародаро кадаме ки айнос Инстаграм хариданӣ бидонем ки уҷа ҳама қаландарай. Ҳамин ноза набинанд ӯ мепроянд, мераванд, мекучанд. Ба духтаро ҳам қаландарам?
خودت گفتگی بودی که ها یک قلندر شای کی قلندر گل گل قلم نشه چی میشه گل قلم خیلی بود برنامه پروسه صحبت ما بچه‌هایی که یادت کردین چی گفتنی در برنامه کامل بسیار مرا می‌نویسن I'll be back. Она вернется когда? Скоро. Soon. Бачако интизор бошен треки нави ноз трекҳои навҳои ноз меброя рӯзҳои солҳои наздик агар ки депрессия броя агар депрессия наброя Нози сола имсол дига кас мегира. нози сола даже ноз намегира хитка саломат бошем бачако хай агон Нозане ҷоизаша мегира нозане ҷоизаша. Йо. Касао бод бошен кӯшиш мекунем ки ягон навигарӣ каседа ки ждат дора касе ки хейтираи бофсорама мега ки наброи сувсу шумо да не касе ждат дора скоро ждат мешава ягон навигарӣ бачаҳое ки ёдат кардиян меган ноз ку ёдаш кардем ачама рӯӣ кунам вора чӣ гуфтанӣ ачаҳошуна рӯӣ кардем дига тамом заявки не принимаются заявкаҳо тамом ҳамин қадар заявка рӯӣ кардани чӣ нашид барои ҳамун хай